салом алейкум дӯстон, подписчикони канали Saif Pro. Бо шумо ҳастам Сайфиддин. Чанд вақт шуда буд ки дар YouTube набудем, видеомон намебаромад. Мақсад ба кору борои зиндагӣ машғул будем. Аз ин рӯз пас сурудҳои нав ба нав, видеоҳои аҷоиб ҳар бегоҳ пешкаши шумо мегардад. Дар канал кадоме подписатсия кардагӣ нестед, хоҳиш мекунем подписатсия кунед, лайки хутона дареғ надоред ва видеоҳои нава интизор бошед. Дастгирии шумо пешравии мост. Як суруд бари тамоми подписчикон. Эма садқаи овози ту зебо ҷонуме, шабрӯзу шудай дар пеши телефонуме. Эма садқаи овози ту зебо ҷонуме, шабрӯзу шудай дар пеши телефонуме. Дар соати чори шав ширин хобие, телефонот кунум ё накунум ҳайронуме. Дар соати чори шав ту ширин хобие, телефонот кунум ё накунум ҳайронуме. Алло алло аллое зебо ҷонум аллое, алло алло аллое зебо ҷонум аллое. Чаро чаро хамӯшӣ боре бикун садое, чаро чаро хамӯшӣ боре бикун садое. овози ту дар телефон аҷаб ширинае, телефон ки кунӣ ба ҷони ман таскинае. овози ту дар телефон аҷаб ширинае, телефон ки кунӣ ба ҷони ман таскинае. телефон ки намекунӣ дилам ғамгинае, қинае қинае зинда ҷудогӣ қинае. телефон ки намекунӣ дилам ғамгинае, қинае қинае зинда ҷудогӣ қинае. қинае қинае зинда ҷудогӣ қинае. алло алло аллое зебо ҷонум аллое, алло алло аллое зебо ҷонум аллое. чаро чаро хамӯшӣ боре бикун садое, чаро чаро хамӯшӣ боре бикун садое. чаро чаро хамӯшӣ боре бикун садое. зинда бошед дӯстон, бо канали Saif Pro бошед.